Салом алейкум бародаро. Ҳозир ман шуморо дар бораи таргиби план маълумот медиҳам, ки ҳама чизе главни дар трейдинге, ки бе ҳеҷ чиз шумо ҳеҷ вақт дар трейдинг стабилна пул кор кардан наметавонед. Хоб бия аксараш мекунем таргиби плани худро мисол меорам. Money management. Money management ма 2% депозитае. Мисол ман дар балансам $100 дорам, 2%аш $2 мешавад. Ман $2 сделка мекунам. Қоидаи money management ҳамие, ки шумо бояд аз 1 то 5% баланстона сделка кунед. Ай 5% ҳеҷ вақт зиёд намонед. Лишна ман худам совет медиҳам то 3% баланстона сделка кунед. Risk management. Risk management барои контролировать кардани риску прибылай. Мисол risk management ма ҳамие, ки агар дар як рӯз 3 минус подряд бигирам, дагон қатъияне ман бас мекунам торговлиро, бо пага ай 0 сар мекунам. Плюсом қоида дора, агар дар як рӯз 6 плюс гирифтам, бас мекунам торговлиро, бо пага сар мекунам. ин қоидаҳо бародаро беҳад важне. Лишна ман худам ҳамаи правиларо риоя намекардам. Барои ҳамун дар муддати 1 сол ман дохода нарасидам. Вақте як моҳе, ки ман ҳамин правиларо риоя карда кор кардам, результати як моҳаи ман плюсовое гузашт. Ман дар як моҳ 80% депозит ман кор кардам. Ва то ҳозира кор кардистам, ай ҳамон вақт то ҳозир результати ягон моҳи ман минусовое нашуда, фақат плюсае. Худошукр. Умедворам ҳаматон фаҳмидед. ин қоидаҳо беҳад важне барои дохода расидан, именно стабилна кор кардан. Бояд ки ҳамин правилаҳоро риоя кунем. Хоб, ба ҳамин видеоро ба анҷом мерасонем. Агар маъқултон шуда боша ҳамин видео, лайк, подпискаро фаромӯш намекунем. Удачи омада.